дар идомаи амалишавии лоиҳаи ҷадиди Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ҷудо дар мактабҳо ҳамакнун ин ташаббус дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон роҳандозӣ гардид. маҳз чунин имкониятҳо барои варзишгарони бо маҳорат шароити беҳтарро пайдо месозад, ки онҳо маҳорати хешро сайхал дода ба ҳайати узви мунтахаби ҷудои кишвар шомил гарданд. шарҳи бештар дар гузориш. амалишавии лоиҳаи ҷадиди ҷудо дар мактабҳо ки акнун тамоми манотиқи кишварро фаро гирифта истодааст, заминаи боэътимоде дар рушди ин намуди варзиши олимпӣ хоҳад гузошт. чун аз қадимулайём барои ҳамагон маълум аст, ки маҳз варзишгарони ҳирфаӣ дар гӯштаи гӯштин аз манотиқҳои кӯҳистон пайдо гардида, бо гузашти айём онҳо устоди кору пайкори хеш гардиданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Муъминобод аз зумраи он муассисаҳое мебошад, ки лоиҳаи мазкурро барои омода кардани варзишгарони риштаи ҷудо ҷонибдорӣ намуд. Толори варзишии муассисаи мазкур 67 нафар ҷудочуни наврасу ҷавонро ба ҳам овардааст, ки ба машқу тамрин ҷалб гардида саъй доранд аз байни онҳо ҷудочуни бо маҳорат омода созанд. бо дастгирии ҷаҳонпаҳлавон Нурло Лоиқович толори варзишии муассисаи мо таъмири кулро дида ба хонандаҳои муассисаи мо либосҳои варзишӣ ройгон тақсим карда шуданд. мо аз ин дастгирии ҷаҳонпаҳлавон Нурло Лоиқов беҳад миннатдор ҳастем ва дар оянда кӯшиш мекунем, ки ҳамчун Нурло Лоиқов аз байни хонандагони муассиса ҷаҳонпаҳлавони дигар ба воя расонем. дарсҳои тарбияи ҷисмонии мо дар ҳамин толор мегузаштанд ва мо мин баъд низ ният дорем, ки дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ махсусан ба сексияҳои гӯштин, яъне дзюдо, гимнастика аҳамияти бештар диҳем, чунки боду ҳавои ноҳияи Муъминобод барои рушду равнақи варзиш бисёр мусоид аст ва мо метавонем, ки дар ин ноҳия варзишгарони хубро ба воя расонем. баҳри дарсади хуб омода кардани варзишгарони ин ришта аз ҷониби Федератсияи ҷудои кишвар мураббӣ интихоб гардида бо маош таъмин мебошад, ки ба дастпарварони ин мактаб тамринҳои дастаҷамӣ гузаронда нозукиҳои онро меомӯзонад. дар баробари ин ҳама наврасону ҷавононе, ки ба ин мактаб ҷалб гардиданд, амалишавии лоиҳаи мазкурро хуш пазируфта саъй доранд то варзишгарони ҳирфаӣ ҷудо бошанду дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номбардори давлату миллатӣ хеш карданд. қайд кардан ба маврид аст, ки толори варзишии муассисаи мазкур аз навсозӣ гардида бо як татами ва лавозимоти варзишӣ таъмин гардиданд. боис ба зикр аст, ки варзишгарони ин толор дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ иштирок карда ба гирифтани ҷойҳои намоён даст ёфтанд. амалишавии лоиҳаи мазкур, ки ҳамакнун оғоз гардидаву идома дорад, аз байни ин ҷудочиён беҳтаринҳоро интихоб карда барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва муаррифии кишвари худ дар арсаи ҷаҳонӣ сафар бармегарданд.